ҳангоми пандемияи коронавирус соҳаи сайёҳии вилояти суғд бояд рушд кунад. Барои ин сомонаҳои махсуси сайёҳӣ ташкил карда шавад. ин супориши муовини раиси вилояти суғд Анвар Яъқубӣ аст, ки дар ҷараёни шӯрои вилоятӣ ба масъулин иброз намуд. Таъкид гардид, ки шумораи сайёҳони хориҷӣ ба вилоят дар давраи пандемия кам шудааст, вале новобаста ба ин барои ҷалби сайёҳони хориҷӣ бояд чораҳои махсуси тарғиботиву ташвиқотӣ ба роҳ монда шавад. Шинтонино камбудиро ислоҳ карда ки соли оянда ҳозир шароити мо вазъ бинда ки соли оянда ин камбудиро ба эътидол биёд иҷро кардан дар кор. нӯҳ-моҳи соли ҷоривиам айни бобоҷон ғафуров гӯстон гулистон дивашти ҷистаравшан исфараз витамин буҷа умуман маблағ ҷудо кардагим. ақалла ҳамин маблағҳое ки аз ҳисоби бюҷе мана боғи абумаҳмуди хуҷандӣ шуд ҳамин сол буда ҳамоқа маблағгузорӣ кардагим. барои чӣ мо инъикос намекунем, мегӯему маблағгузориро намедорем ва аз бюҷети аслан шаҳру вилоят шудагӣ ҳам ту фақат барномавӣ не, лекин дар дораи барнома ва амали гаштагӣ ва мо инобат гирифтем дар ко ки ҳамин қадар маблағ сарфа шуд аз ҳисоби меҳмонхонаҳои панҷакеми кушодагӣ саразми бостонӣ умуман барои тайёри зиёда аз 60 миллион сомонӣ маблағгузорӣ шудагӣ ва маблағҳо иҷроиш бенавистанд дар кор. аз рӯи иттилои масъулини шӯъбаи сайёҳии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд то имрӯз ба вилоят 43505 нафар сайёҳон ворид шуданд, ки 2288 нафари онҳоро сайёҳони хориҷӣ ташкил медиҳанд. барои ҷалби сайёҳони хориҷӣ то имрӯз 5 меҳмонхонаи нав мавриди истифода қарор дода шуд. масалан дар шаҳри гулистон истироҳатгоҳ ба ном суғдиён таъсис ёфт ва амал мекунад. умуман то имрӯз ба маблағи 287 миллион сомонӣ шароити инфрасохтори сайёҳӣ фароҳам оварда шудааст. барои солҳои 2018-2020 аз бюҷети вилоят ва бюҷетҳои маҳаллии шаҳру ноҳияҳо 818,6 ҳазор сомонӣ маблағ пешбинӣ гардида, таҳлилҳо нишон доданд, ки соли 2019 ҳамагӣ 53,7% иҷрои нақшаи чорабиниҳо таъмин гардидааст. гарчанде иҷрои нақшаи чорабиниҳои барномаи рушди сайёҳии вилоят дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда бошад ҳам, вале дар шаҳру ноҳияҳо иҷрои ин санади меъёрии ҳуқуқӣ беҳбудиро талаб мекунад. дар шаҳру ноҳияҳои айни гулистон, деваштич, истаравшан, испаракони бодом ва масҷоҳ барои татбиқи нақша ва чорабиниҳо бо мақсади ҷалби сайёҳон маблағ ҷудо нагардидааст. яъне масъулини шаҳру ноҳияҳои номбурда ба хотири ҷалби сайёҳон ба мавзеъҳои таърихӣ ба пуррагӣ корбарӣ накарданд. алҳол масъала ташвишовар боқӣ мемонад ва ҳамчунин сабаби асосии иҷро нагардидани қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон гардидааст. шаҳру ноҳияҳои мазкур нисбати иҷрои ин қарор хунукназарӣ карданд. иттилоъ медиҳад мудири шӯъбаи сайёҳии вилояти суғд Абдумаҷид Раҳимов. дар шаҳру ноҳияҳои бобоҷон ғафуров 41,9%, бӯстон 90%, зафаробод 25%, истиқлол 47,7%, кӯҳистони масҷоҳ 75,7%, панҷакен 64,1 ёки 58,1%, спитамен 89,8%, хуҷанд 11,3%, ҷабор расулов 49,3%, шаҳристон 47,4% таъмин гардидаасту халос. Анвар Яъқубӣ муовини раиси вилояти суғд пешниҳод намуд, ки ҳарчи зудтар камбудиҳо бартараф шаванд. масалан дар шаҳри панҷакен 23 ширкат мавҷуд мебошад, ки вазифаи онҳо тарғибу ташвиқи мавзеъҳои сайёҳӣ ва ҷалби онҳо ба шаҳри бостонии панҷакен мебошад. дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд низ сари ин масъала бояд ҷиддӣ корбарӣ кунанд то натиҷаи хубро ба даст оранд. қарорҳои махсус бироварда аз ҳисоби маблағҳои моликини мувофиқа кунтон пакадон ҳисоб мешавад. ин маблағҳои пешбинӣ карданда ба ноҳияи айнӣ ҳамқа ҷоҳои вай дорем, сайёҳӣ дорем. ҳама сайёҳо воситаи ноҳияи айнӣ кади мегузаранд қариб 1,5 соат зиёд ин вай то шаҳристон вай бироган нақби истиқлол.
дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд 90 меҳмонхонаву осоишгоҳ, марказҳои муолиҷавӣ мавҷуд мебошад ва онҳо ба сайёҳони дохилӣ ва хориҷи кишвар хизмат мерасонанд. Вале новбаста ба ин, муовини раиси вилояти Соғд Анвар Яъқубӣ супориш дод, ки дар ҳар шаҳру ноҳияҳо ширкатҳои махсуси сайёҳӣ ва сомонаи онҳо ташкил карда шуда барои ҷалби сайёҳон корбарӣ намоянд. бо амалӣ намудани ин кор метавон барои баланд бардоштани буҷаи вилоят саҳм гузошт. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.